Бародарои азиз, ҷавоби саволи шумо. Дигар саволе ки доданд, нависонам: барои чӣ Худо таваллудро барои зан ин қадар мушкил кардааст? Оё дар Қуръон ана ин омадааст ё на? Бародарои азиз ва гиромӣ, мақсад ки барои яъне ҳамин мушкил таваллуд кардани фарзанд аз ҷониби модаро ана барои чӣ мушкил омадааст? Ё оё ягон ояте дар Қуръон ҳаст? Шумо дар сураи Луқмон ояти 14 нигаҳ кунед. Аллоҳ фармуд: аузу биллаҳи мин ашшайтони раҷим, ва вассайна ал-инсона биволидайҳи ҳамалатҳу уммуҳу ваҳнан ало ваҳн ва фисалу фи амайн ан ишкур ли ва ливолидайк. Садақаллоҳу л-азим. Аллоҳи меҳрубон дар инҷа гуфт: ва фисолуҳу фи омайн, ва ҳамчунон ҳамалатҳу уммуҳу, бардошт модари ту туро ваҳнан ало ваҳн. Яъне ваҳнан ало ваҳн ба маънои бисёр чӣ гунае ки дигар тафсирҳо ана ба маънои кӯрҳан омад, яъне бисёр бо душвориҳо. Албатта замоне ки фарзанд хурд бошад, оҳиста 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 то чанде вазн вазнин шудан ки гирифт, албатта барои модар мушкил мешавад. Мушкил шуданаш ҳамин аст ки вазни ӯ калон мешавад, андозаи ӯ калон мешавад. Ва бинем ки мақсад дар вақте дар батни модар пайдо мешавад, чӣ қадар ба табиати модар хоб хирагиҳо пайдо мекунад, чӣ қадар дар иштиҳошон мисол таъсирҳо мегузорад. Ва ҳатто ки дидем ки модарҳо дар ҳолати ҳатто таваллуди фарзандам мақсад ҷоншона ҳам доданд, гӯем қурбон шиданд, яъне шаҳид шуданд дар роҳи Худо. Барои ҳамин Аллоҳ ира дар Қуръон гуфтааст ки модарҳотон шуморо ба маънои чӣ? Ба маъное ки яъне донем ки шуморо дар модарҳо барои шумо бисёр азият кашиданд, бисёр мақсад мушкилотеро пушти сар карданд. Мақсад ки яъне шумо ба қадри ин модарҳо ва падарҳо расед. Шахсе дар хона чорво ё моли зиёд дорад, чӣ кор кунад ки ба молаш чашм нарасад? Албатта мақсад аз ҳама беҳтарини роҳи нарасидани чашм, шумо фаромӯш накунед ки ҳадиси паямбармон аст ки вал айну ҳақ, яъне ҳамон гӯем ки заҳри чашм ҳаст, яъне чашм ҳақиқат дорад. Дар мардуми худмон ку ин маъруф аст ки ана ура чашм расидааст, ё мақсад ҳами зараре ки ҳами одам дидааст аз рӯи чашм ҳаст, инҳо ҳақиқат доранд. Зеро мо ҳадисе дорем аз паямбармон ки чашм инсона дар қабр ва шутура дар дег ҷой мекунад. Яъне ин қадар чашм ҳаст, ҳақиқат дорад ки ҳамин мақсад чӣ кор мекунад? Зарару ва зиёнаш мерасад. Барои ҳамин вақте ки шумо агар мебинед як бародартон як хонаи зебо дорад, як мошини зебо дорад, мебинед ки фарзандҳои хуб дорад, вақте шумо мехоҳед ки мақсад ба ӯ зарар нарасад, шумо аввал калимаи мошоаллоҳро монед. Гӯед ки мошоаллоҳ ки хонаи зебо, мошоаллоҳ ки корхонаи хуб, мошоаллоҳ ки дар корҳо пешравӣ, мошоаллоҳ ки бисёр мошини хуб гирифтаед. Вақте мо калимаи мошоаллоҳро мондем, дигар анаму заҳри чашми мо дар ӯ дигар намегзарад. Яъне ҳамин мошоаллоҳ бигем як сутуне ё як сипаре барои заҳри чашми мо шумо мешавад. Аз ин лиҳоз беҳтарин роҳи нарасидани зарар ба бародармон ана ҳамин аст. Дуюм ин ки барои чашм нарасидан ай говай вақте ки агар ҳаққа ҷидо кунем, мисол ай 30 гов як гов додем, ай 40 гӯсфанд як гӯсфанд додем, бибинед вақте мо инҳоро ки агар ҳаққоро ки ҷудо кардем, инҳо дам ваъда аст ки Худованд моли тура ҳифз мекунад. Ин аст бародарои азиз ҷавоби саволи шумо. Оё мӯи сар ё нохунро Ба мусор партофтан гуноҳ аст. Албатта, ҳар касе ки мақсад мӯи сар дорен ё нохун дорен, аслан инҳоро бигирӣ, суннат ҳамин, бародарон, аст ки ҳар як мӯи сар аст, нохун аст, бин, ҳар як мисол пашм ё қиле ки аз бадани одам ҷудо мешавад, инҳоро мувофиқи суннат мо бояд барим зери хок кунем. Агарам ино дар дастмон бошаву мо ҳам табурда дар даруни мусор партоемуш, албатта гунаҳгор мешем, зеро таъкиди пайғамбар ба зери хок ай. Зеро ҳар як узви шумо ҳам, ҳар як ҳаму мӯи сари та аст, мӯи зери каши та аст, нохуни та аст, ӯ аз инсон ай. Инсон чӣ гунае ки фазилати қадр дорад, унуш ҳам чи аст? Албатта қадр дорад ва қимат дорад. Барои ҳамин аст ки ҳатто бинед, одами мурда аст, вале устухони дасти ӯ ай, пои ӯ ай, вақте мо меёбем, ӯро бояд мо зери хок кунем, зеро ки мега вайам ҳукми одами зиндара дорад. Барои ҳамин ҳар як ҷузъу ҳар як узву ҳар як чизе ки аз бадани мо ҷудо мешавад, вай бо худаш қадр ва қимат дорад. Зин лиҳоз зери хок пайғамбара таъкидаш ҳамин. Саволи дигаре омадааст: бо либосе ки дар сохтумон кор мекунем, намоз ҷоиз аст агар намозӣ бошад? Албатта, аслан либоси пок ва сиёбака фатаҳҳир, Худо Қуръонро мегӯяд, шумо бояд ки вақте намоз мехонед, либосотон пок бошад. Бо либоси пок мақсад намоз хонед. Бо либосҳое ки мо дар сохтумонам ки кор кунем, агар ба шарте ки ягон бенамоз шудагӣ набошад, яъне ба сабаби рехтани хок аст ё ягон гарду чанг аст ё ягон рехтани об аст, ва инҳо мақсад вай бенамоз намешавад. Мақсад бо ин либосҳо ҳам мо метавонем ки намозҳомона хонем. Хоб, саволи дигар: бобои ҳоҷӣ, агар дуои қунудро надонем, ба ҷояш чӣ дуо хонем? Дар ивази дуои қунуд тавсияи уламову донишмандои мову шумо, аввалан, бародарони азиз, дуои қунута шумо ҳатман аз ёд кунед. Ҳаракат кунед ки дуои қунута аз ёд кунед. Вақте ки аку натавонистен, баъд аз он иҷозат аст ки раббана атина фи дунё ҳасана ва фил охирати ҳасана ва қина азоба нор, анамин ояти Қуръона дар ивазаш як бор хонем мешавад. Ё ин ки агар ба шарте ки инашам ки натонистем, баъд дар ҷош аллоҳумма ғфир ли, аллоҳумма ғфир ли, аллоҳумма ғфир ли гӯену мақсад баъд рукӯ даравем.